26 феврали соли равон бо мақсади рушди бештари ҳамкориҳои илмию таълимӣ ва беҳтар гардонидани сатҳи забономӯзӣ дар пояи кафедраи забонҳои хориҷии факултети ҳуқуқшиносии Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон маркази ҷопоншиносӣ кушода шуд. ҷиҳати ифтитоҳи маркази мазкур сафири фавқулода ва мухтори ҷопон дар ҷумҳурии Тоҷикистон хонум Футура Кейко ба донишгоҳ ташриф овард. қаблан меҳмони олиқадр хонум Футура Кейко бо ректори донишгоҳ профессор Насриддинзода Эмомалӣ Сайфиддин мулоқот намуда дар робита ба рушди ҳамкориҳои дуҷониба табодули афкор намуданд. баъдан муҳтарам сафир бо ҳамроҳии роҳбарияти донишгоҳ аз осорхонаи пешвои миллат ки дар бинои таълимии факултети иқтисодии донишгоҳ ҷойгир аст боздид намуданд. сипас бо иштироки сафир ва намояндагони агентии ҳамкориҳои байналмилалии ҷопон дар ҷумҳурии Тоҷикистон маркази ҷопоншиносӣ ифтитоҳ ёфт. гуфта мешавад ки ифтитоҳи маркази ҷопоншиносӣ дар Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон ба рушди ҳамкориҳои илмию таълимӣ, таҳкими муколамаи доимӣ ва рушди муносибатҳои Тоҷикистону Ҷопон дар доираи шарикии дарозмуддат мусоидат хоҳад кард. зикр шуд ки Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон ба табодули таҷриба дар фаъолияти илмию эҷодӣ байни устодону донишҷӯён ширкат дар чорабиниҳою ҳамоишҳои муштарак бо макотибҳои олӣ ва ҳамкасбони ҷопонӣ тавассути маркази ҷопоншиносӣ таваҷҷӯҳ менамояд. ёдовар мешавем ки ҳамкориҳои дуҷонибаи Тоҷикистону Ҷопон дар самтҳои гуногун рушд ёфта истодаанд. ҳамкориҳо дар соҳаи маориф аз соли 1993 ба роҳ монда шудааст. аз ҷумла барномаи бурсияҳои таҳсилӣ барои рушди иқтидори захираҳои инсонӣ дар омодасозии мутахассисони ҷавон дар соҳаҳои муносибатҳои байналмилалӣ, ҳуқуқ, иқтисод ва менеҷмент аз соли 2009 то инҷониб саҳми назар